салом мухлисони меҳрубон, ҳаматон миннатдорум ки дастгирӣ мекунед лайк, комментария ва подписатсия кардед на канал. ҳаматон миннатдорум. Бародаро, як хабари хуш ҳаматонда метум. Имрӯз ман як новостиро нигоҳ кардам. Поезди Тоҷикистон ва Россия кушода мешавад. рӯзи 3 август ай душанбе Волгоград мерава ва ай Хуҷандам Волгоград мерава. Як ҳафтада як бор рейс ята ай душанбе ята ай Хуҷанд. рӯзои сешанбе ай душанбе мерава, рӯзои чоршанбе ай Хуҷанд. Чанд сол шид поездо намераванд? Я ҳам вақте ки коронавирус шид поездо нагаштест. Тақрибан як 3 сол шид. бовар кунед, ман як 4 сол шид дар Россия фаромӯш кардам ки охирон бор ман поезда кай савор шудагим. Яъне шумо да хабар доданем ки поезда ҳуй мекунанд. Ман новостиро гӯш кардам. дар як ҳафта як бор бо ҳамора шаҳри Волгоград мебиям. шахсоне ки агар шаҳри Волгоград рафтагӣ набошед, якум бор меред, ман шумо да каме тавсия метавонам, барои ки ман кор кардагим дар оҷо медонам. 3 рӯзда дар Волгоград мераса бародаро поезд. расчёти 3 рӯзтона бигиред. 3 рӯз. рӯзи сешанбе мерава, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе. Короче 3 рӯз мегузара, ай рӯзе ки свор мешен дар поезд, рӯзи 3 рӯз да мераса дар шаҳри Волгоград, ай уҷа бо як суткаи дига дар як поезд дига мешинӣ, Москва мебиед. Яъне шумо да ман гуфтанем ки расчётона бигирен ки шумо 3 рӯз то Волгоград мемед, бо як рӯз дига то Москвара. барои чи и гапа шумо да гуфтам. ҳастаи нафароне ки намедонанд ки чанд рӯзда мераса, масалан то Волгограда чанд рӯза ва ай Волгоград то Москвара чанд рӯза, барои ана он нафароне ки медонед, шумо да гап нестай, ягон гапи лишни нанависен, барои ки яхелш мега ки ихта дононагӣ худ медонам меган ку. Ман барои одамое ки намедонанд, барои нафароне ки ягон бор омадагӣ нестанд, ман ҳамонро масалан каме ҳам боша ёрдам мешавад, як ахборота як чира бидонам. нигоҳ кунед, ай душанбе то Волгограда 3 сутка меоед, ай Волгоград то Москвара 1 сутка мебиед. ман худам дар ҳами рейс кор кардагиам солои 97, 98, 99. ба ман 2000 сол хизмат рафтагиам. 3 сутка то Волгоград, бо ай Волгоград 1 сутка то Москва. шумо ҳаминҷашда ҳайрон нашавед. шумо чӣ намекунед? мо ихе меомадем Волгоград, бо поезд ақиб ай мекард, ақибона ки Москва мерафт. яъне ихел меомад, ихе Москва мерафт. анам хеле буд. ҳозир шумо меоед Волгограда, тамом мефурен. Волгограда буфуратон такси, буфуратон автобус, буфуратон поезд. ай ҳама хубуш такси қати нарен, барои ки такси қати азовай меешни почоҳота хаво мебарад. ай ҳама да хубуш ё ки билети поезд бигиред Москва биёед, ё ки билети автобус. агар ки бутонед хубуш дар поезд бобиёед, барои ки дар поезд потона дароз мекунед роҳат. автобус шам намешавад, барои ки хай ҳастаи автобусое ки дароз мекашӣ ва ёда биравед дига гап. ман худам дар автобус ай Астрахан Павелецкий вокзал омадагиам, ҳам пушаймон шудагим, як бор омадагим, дига гӯш накашидагим ки автобус хат намерам. бои тоҷико ай автобус ба Тоҷикистон рафтаниян ай Москва. азоби холия охи пота хов мебара, безор мешаи иштана. поезд боя дароз мекашӣ я чи дига. яъне ба поезд бурен хубай, ба автобусу ба мошин наравен. мо як бор дига такрор мекунам, ай душанбе то Волгограда 3 сутка меоед, ай ҷада поезда билет бигирен Москва. электричкаш аки электричка ҳеҷ вақт 1-2 сутка намера, наиша намедонам. электричка не ҳами поезд хубай. ай ҳам да поезд хубай. поезд шиден рафтен. агар ягон саволот дошта бошед, дар ҳами комментария бинависед, ман шумо да ҷавоб медиҳам, барои ки ман худам дар ҳами поезд система кор кардагиам. ман дар поезди Москва душанбе кор кардагиам. мо Казанский вокзал меомадем. системаи дуруни ҳама поезда ҳози дига шидагия, у вақто қим буд, ҳози аки бояд сабуктар шуда бошад. аки бо ина айбан қариб 15 сол гузаштагия ман дар поезд сувор шудагӣ нестам. ҳозир намедонам чӣ хеле система ина ки ҳамаи қаша мегӯм ки ай душанбе ба Волгограда 3 сутка мебиёед, ай Волгоград 1 сутка дига бо то Казанский вокзала.
кадоми ягом чи нофаҳмия ина дар комментария бинависед. Ман дар саволҳои шумо ҷавоб метавам. Агар ки ягом чи ба телефонӣ пурсиданӣ бошед, ҳамин канали маро хушрӯ бибинед. Дар баннери ковери мада номерои рақамом истодагиа. Занг бизанед ёки бинависед дар WhatsApp. Ман шумода ҳатман ҷавоб метавам. Боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. лайки фаромӯш намекунед. лайк.